Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созои хубен, саломатитон хуб аст. Бародарои ҷон, ай ҳаматон хоҳиш, илтимос, подписаться кунем ва ярдонади лайка биҷахен, лайки бободира. Имрӯз, бародарои ҷон, 29 май, соат 3:40 ба вақти Москва ва 5:40 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо дар Конвей Плюс, чӣ хеле ки шумо мебинед, 1000 рубли русӣ 188 сомону 93 дирам, доллар бошад 15,21, евро бошад 14,17. Бародарои ҷони ман, ки бошен, курс дар банкҳои Тоҷикистон бошад, бародарои ҷон, чӣ хеле ки шумо мебинем, Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 167, Бонки Эсхат 1000 рубл 167, Алифбонк 1000 рубл 167, Спитаменбонк 1000 рубл 167, Аввалин бонки молиявии худ 1000 рубл 172, Ҳумо 1000 рубл 172, Равҳидбонк 1000 рубл 172, Казкоммерцбонк бошад 1000 рубл 172, Коммерцбонки Тоҷикистон 1000 рубл 149, Душанбе Сити 1000 рубл 172. Бародарои ҷон, илтимос, подписаться кунед, дастгирия фаромӯш накунед.